дар инҷа омадан рақсу бозӣ карданд, гуфтанд ки як сухани зебо аз номи мо барои Фаридунҷон бигӯ. Фаридунҷон ҳамкорот гуфтанд ки як сухани зебо барои Фаридунҷон бигӯ. Фаридунҷон гуфт дар зиндагӣ дар ҳаёташ дар байни мо гуфт ҳама вақт мардӣ мекунад. мафту мардими ноҳияи Темурмалик. Барои чи Темурмалик гуфтиянд? Оле агар Абдумалик мешид намешид. барои вақт Темурмалик гуфтанд. Темурмалик вақте ки Темурмалик шид, ӯ мардак каби дар киҷо ҳайкал шазадагиян, ӯ мардак дар ҳақиқат гуфту мардакаю. ноҳияи Савед, ноҳияи мисол Қизилмазор буд, имрӯз мисол шид ноҳияи Темурмалик. барои ҳам Фаридуни мо худаш Темурмаликай. сар қадим мехезаки дабар ҷа великай. ай тарафш боя кроликай, датай пош поликай. рафт ҳамо. барам қа Фаридунҷон аз уми ҳами ҳамкоро ки тара ҳамеша иззат эҳтиром мекунанд, дӯст медоранд. ака баъди янгаро овардан дар хона бо муштари та банд накунӣ ранги манижаи мо. муштари бандай, дар даҳанаш қандай, гапзани тусад чандай. баъд дар дасти янга як каландай, баъд задандай. фаҳмидӣ? барам қа Фаридунҷон фақат нигоҳ янгара дӯст бидор, иззат эҳтиром кун. аз номи ҳамкоротон барои мардигарита гуфтаниям ки илтиҷо дорам зи ту, дунёи фонӣ гӯш кун, ризқи мардонро расону айбашонро пӯш кун. пеши номард нанишинам, нони номард нахӯрам, дӯстдазор душман дахор, номарда муҳтоҷам макун. ҳам акою ҳам уко хешутабор бо роҳи худ, эй худоё ҳеҷ акоро бар уко муҳтоҷ макун. як падар 10 то писарро нури чашмон мекунад, шаб нахуфта рӯз нагуфта обу нон меоварад. 10 писарро бингаре тарки падаршон карданд, эй худоё ҳеҷ падарро бар писар муҳтоҷ макун. ба мисли нами акай Давлатҷон, Давлатшоҳ ки имрӯз фарзандош дар гирди атрофшанд, там оянда соҳиби фарзандои зиёд шавӣ, шуморо ҳеҷ вақт ба ягон номарди дунё муҳтоҷ накунад. ҳамеша дар байни мардо бошед ва ҳеҷ дуланиста ба ягон тракторист муҳтоҷ макун. зинда бошед дуланист азиз. хуш омадед айнои ҳамадонӣ. мо ҳамеша мехоҳем ки дар хирсандиҳои шумо бошем. янгаи меҳрубон, фархундабону, шумоам очаҷони мо апай Файзгила иззати эҳтиром кунед, акай Давлатшоҳро иззати эҳтиром кунед. анам хелчихел даст пеши бар мегирӣ. Фаридунҷон ки вақти хонаи бахт медроя, аз ҷой бархеста пешвоз мегирӣ. ба мисли чихеле ки Нигина Амонқулова дар хона Дамирбека пешвоз мегирифт, там анам хел пешвоз мегирӣ. барои Фаридунҷон як суруди хушрӯ мехонӣ. дешабе буд Фаридун ба канорам омад. анам хеле мехонӣ янга. نگه آوازی خودت خطی میخونی. شب شدو یک فریدون بر جاگه مده دراما. فهمیده انگه جون؟ در لبی آبی شبی مهتابی فریدون جان با فرخنده خوابی تا سحره نه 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 نی نه نی نه نی نه نه یک قصک میزنیم برای فریدونجان فرخنده. همیشه در بین شما زندگی شما با همین نه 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 بگذره. همین نه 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 در پیش اکای دولتچو و اپای فایزگل میشه تو پیدا نمیشدی. انم نه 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 بود که تو پیدا شدی. فهمیدی؟ زنده باشی. دلشاد این نمازلی میسرد برای ما. او اوفیز نمومد. ای قرغان باشه قرغانی همش کیده چکن. политехники техники бо сабабои техникӣ дар советский дар таи почта пропал шид. зинда бошед. даъват мекунем Дилшоди Намозалӣ таронаҳои зебо, рақсу бозӣ аз зони шумо дар ин саҳнаи зебо. марҳамат. оз як суруд мехона Фаридунҷон. ҳамин суруди талаб мекардӣ, фақат дӯст медорӣ ку иҷа бо